ташкилоти ғайридавлатии Каритас Швейтсария дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2020 бо ташкили як лоиҳа ба 15 гурӯҳ занони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷумла Муминобод, Кӯлоб, Фархор, Восе, Панҷ, Вахш, Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ, Норак, Ёвон ва 4 ноҳияҳои тобеи марказ Лахш, Тоҷикобод, Рашт ва Нуробод кӯмаки бебозгашт намуда ба онҳо барои кишт маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ аз қабили мош, нахуд, гандуму ҷав, лӯбиёгиҳо ва картошка додааст. Ин гурӯҳи занони аъзо соли 2020 ҳамаи маҳсулотҳои дастрасгардидаро кишт намуда ҳосили дилхоҳ ҳам ба даст оварданд. Имсол мақсад дорем ки ҳозир гандум коридем, бо нахуд мекорем, ҳамин ташкилот моро дастгирӣ карда додагии тухмира мо беҳад миннат дорем. Ина ҳозир бо техникое ки мисол мотоблок ки бо кори моро хеле занонро сабук мекунад, мо миннат дорем. Контейнер додан барои мисол склад мо чизое ки чизое метан белкедман, фартук додан барои маҳсулотро чиндан. ҳазор раҳмат. мо миннат дорем. Мо занҳо оянда мақсад дорем ки бо қатъи ҳамин ташкилот ҳамкорӣ кунем. бо 1 гектар 3 гектар мо метонем ки ҳамкорӣ кунем, дастгирӣ мумкина, мо кор карда метонем. мо занони хонашина хеле дастгирӣ кардан, барои ҳамин кор кардан, 1 гектар замин додан. Ина моша кордем, гирифтем, ҳозир гандум кордагем, дору ҳамаша ай тарафи ташкилотай бо баъд аин 10 содиқда бо мондаги замин монда нахид мекорем. Хай ай тарафи ташкилот мо да ёрдамои хуб шид ки барои мо вагон бурдан. мо вайра мисол ҳамчун амбор истифода мебарем, барои доруҳои заҳрӣ чӣ намуд истифода бурдан дар кор. Барои мо хеле хуб шид ки мисол мо баъд аи агар худмонам кор кунем, хеле чизоро омӯзиш кардем да ёд гирифтем. Фасли баҳор кишту кори деҳқонӣ ки оғоз мегардад, ташкилоти ғайридавлатии Каритас Швейтсария дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкили як семинари илмӣ амалӣ ва таҷрибавӣ дар муассисаи Мадади Турсунзода ин гурӯҳи занонро барои омӯзондан ва истифодаи дурусти тракторҳо даъват намуд. Имсол ташкилоти мазкур тасмим дорад ки баробари додани маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ боз ба онҳо трактор диҳад. моро ёрдам кардан тарзи ҳамин шинундану дору кишт кардан. хай мо худмон деҳқон будем, бо ино хеле корои чӣ мода ёд додан. ина ҳозираша бо ин акиди 2021 бо ина хидора шигр бо ай тухмиву ай доруву ина бо и техникаҳои наву моро заноро дастгирӣ мекуна. хай мо ина кор ка истодем хидора шигр барои худмон. аъзочиёни гурӯҳ аз тарафи таъминотчӣ ҳам ба таври назариявӣ ва ҳам ба тарзи амалӣ истифодаи техникаҳои тухми пошак омӯзонида шуданд. لایحه از ماه سپتامبر سال 2020 سر شد و ماه دکبر 2021 به آخر میرسد. مقصد اساسی لایحه بلند برداشتن اقتدار اقتصادی زنها می باشد، چون که آنها برای هر یک آنها 1 هکتار زمین از طریق لایحه ما به اجاره گرفتیم و در آینده می توانند آن حاصلی که آنها به دست می بیارند قسم حاصل را برای خود نگاه می دارند برای استعمال خارجیشان و قسم دیگر آنها می توانند به فروش برارند و دیگر لوازمات و دیگر آلات‌های تکنیکی که برای ضرور است دسترس کنند خرید نمایند. باید گفت که هر یک گروه عبارت از 6 نفری بوده حاصلی به دست آورده را برابر تقسیم میکنند. تمام خراجات ها را تشکیلات مذکور به عهده گرفته آنها را با تکنیکا و با محصولات های خوجگی قشلاق تامین می نماید.